агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 25 октябр аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва ба додгоҳ супуридани парвандаи Саидамир Файзиддин хабар дод. Маркази матбуоти агентӣ гуфт, Саидамир Файзиддин дар мақоми сардори назорати давлатии назорати муомилоти маводи таркандаи хадамоти назорати давлатӣ бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кор мекард ва бо истифодаи мақоми хизматӣ бо роҳи фиреб аз шаҳрванд барои тайёр карда додани иҷозатномаи фаъолият оид ба корҳои маркшейдирӣ ва истифодаи иншооти истеҳсолие ки хавфи сӯхтан доранд маблағи 23 000 сомониро талаб намудааст. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ Саидамир Файзиддин пас аз гирифтани маблағи 23 000 сомонӣ дар утоқи корияш дастгир карда шуда, маблағи мазкур ҳамчун далели шайъӣ аз ӯ гирифта шудааст. корҳои маркшейдирӣ ба фарқ аз геодезия ки болои заминро таҳқиқ ва харитакашӣ мекунад, ин марбут ба таҳқиқи қаръи замин аз ҷумла кашидани харитаи ҷойгиршавии маъданҳои табиӣ дар бистари хок мебошад. аммо боз ҳам аҷиб он аст ки бо вуҷуди ҳангоми гирифтани пора ба далели шайъӣ ба даст афтоданаш парвандаи Саидамир Файзиддинро бар асоси моддаи 247 қисми 4 банди б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун қаллобӣ ҷавобаст карданд. дар солҳои охир дар Тоҷикистон бо моддаи ҷазояш сабуктари қаллобӣ ҷамъу баст кардани парвандаҳои мансабдороне ки ба пора ба даст меяфтанд хеле зиёд шудааст. ин ба мансабдорони порахӯр имкон медиҳад ки бо пардохти ягон ҷаримаи рамзӣ аз ҷавобгарӣ халос шаванд. коршиносон бар инанд ки бо чунин шеваи раҳмдилона мақомоти Тоҷикистон ҳеҷ гоҳ дар мубориза бо коррупсия ки табиати саросарӣ гирифта ба як таҳдиди ҷиддӣ ба амнияти миллии кишвар табдил ёфтааст, комёб нахоҳанд шуд.